никоҳи шаҳрвандони хориҷӣ бо сокинони шаҳри Хуҷанд давоми соли 2019 ҳамагӣ як адад аст. Бино ба иттилои масъулини хонаи ақди никоҳ, ин як нафар шаҳрванди Афғонистон мебошад. ӯ дар асоси талаботҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии асноди шаҳрвандӣ духтари тоҷикро ба занӣ гирифтааст. тартиби ба қайдгирии давлатии ақди никоҳи шаҳрвандони хориҷӣ низ мутобиқи қонунҳои амалкунандаи махсус қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии асноди ҳолати шаҳрвандӣ мутобиқи моддаи 35 ҳамин қонун албатта тартиб ягона аст. Фақат фарқ дар он аст ки шаҳрвандони хориҷӣ бояд талаботи ҳатмии қонунро риоя кунанд, оид ба истиқомати доимӣ муваққатӣ доштан дар тӯли 1 сол бояд ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ намуда бошанд. соли 2018 низ як адад никоҳи шаҳрвандони хориҷӣ дар шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шуда буд. ин нафар шаҳрванди O'zbekiston мебошад ки бо шаҳрванди Тоҷикистон ақди никоҳ бастааст. Фирӯзахон Раҳимӣ, мудири шӯъбаи ақди никоҳи шаҳри Хуҷанд мегӯяд ки қонун барои шаҳрвандони хориҷӣ бастани аҳдномаи ақди никоҳро ҳатмӣ муайян кардааст. аҳдномаи никоҳ ин созишномаи шахсоне мебошад ки издивоҷ мекунанд, ё худ созишномаи зану шавҳар аст ки ҳуқуқи амволӣ ва ӯҳдадориҳои онҳоро дар давраи ҳамсарӣ ва ё дар ҳолати бекор кардани он муайян менамояд. ба ғайр аз он талаботҳои қонунӣ ки дар моддаи 35 қонун омадааст, яке аз тарафҳои никоҳшаванда агар шаҳрванди хориҷӣ бошад ё ки шахси бешаҳрванд бошад, ҳатман ҳуҷҷати тасдиқкунандаи истиқомат дар қаламрӯи ҷумҳурии Тоҷикистон на кам аз 1 солро бояд пешниҳод намояд ва талаботи дигар бастани аҳдномаи никоҳ бо шахси никоҳшаванда маҳсуб меёбад. аҳдномаи никоҳ ба ҳамсарон имконият медиҳад ки масъалаи амвол ва ҳуқуқҳои молумулкии худро дар вақти никоҳ ва бекор кардани он ҳал намояд. гузашта аз ин, аҳдномаи никоҳ шартҳои дигарро низ дар бар мегирад. қабл аз он ки аҳдномаи никоҳ баста шавад, шаҳрванди хориҷӣ давоми 1 соли охир дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон бояд зиндагӣ дошта бошад. агар ин тартибот риоя шавад, пас шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд духтари тоҷикро ё худ баръакс ба ҷавони тоҷик ба шавҳар бароянд. гузориши Мафнун Шукур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.